Салом алейкум, бародаро, салом алейкум, тамошобинони ютуб. Ҳама каса соз тинҷ. Ман ҳозир шумо да намо тикток да ҳамин хеле видеоҳои чотки ман шумо да зиёд метавонам. Короче, братва, гапа бисёр накунему, шумо ба фикру вақт надорен. Ман кор рафтанам дар кора. Медроем плеймаркет. Медроем плеймаркет. менависем кинемастер. кинемастер дар интернет неста. хай кинемастер менависем. ман суратша нишон метавонам шумо да. инаҳа сураташ инаҳа кинемастер. скачат мекунем ура. баъд медроем ана ҳамо программа да кинемастер. лекин нагзаронда братва, то охирша тамошо кунед, набошам намефаҳмем. мада бисёр бачаҳо навис ман натонистесам, секретша нагуфтӣ. ягон секретш неста братва, ягон секретш неста. ина соз нигоҳ кунем мефаҳмем. ина шумо фаҳмидед нафаҳмидед намедонам. нигоҳ кунем братва. медроен кинемастер ина ҳамин не плюсай ки ҳамин калонша меҷиқен. баъд инаҳа деҷа барои ҳама чи аста, барои инстаграм, барои ютуб, барои дига чи инми мода инми дар кора меҷиқем амуда. баъд якумш да ин эҷа инаҳа сурата анамуро меҷиқему ранга ҷудо мекунем. любой ранг инҷа фарқ надорад. дроз мекунем. баъд аз ин эҷа меҷиқему болошта ин мери ина дидесин меҷиқем буда ки сёмка кардаги видеотонро мепартоем. сёмка кардаги видеотон чӣ хеле боша ки футболка мисол ё сирх ё зард ё ки дига ҳамин девор қати як хел нашавада. мақсад агар ҳамин хеле шавад намешавад. ина ҳамира партофтем. ва аин эҷа калон мекунем ин сурата. ин эшта инаҳа калон шид. инаҳа ине ай боло видеотон сёмка кардаги видеотон як бор меҷиқену баъд инера боло мекашем. инаҳа световой ключ дидесин. световой ключ анамура меҷиқен. иними чиза искинен гирён кинен амура. инаҳа диден ранги мара чӣ хешад. ҷамира тоғриш мекунем аин эҷа. инаҳа дидесин. то охирш тамошо кунем лекин нагзаронда. баъд инаҳа ҳамин куҷо ки ҳамин замогаҳо мекунем ана инҷа меорину. леки ҳамира фикр кунен фромӯшам накунем. инаҳа дидесин. ина сирх
анаму ҳар хел ранг мешавад. ҳар хел ранг чӣ хеле ки дидесин дар экран ҳар хел ранг мешавад. Футболкаи шумо чӣ хеле ранг боша анамуро ҷудо мекунед. Ай ман сирфат инаҳа сирха ҷудо кардам. Сирха ҷудо кардам. баъд ки ҳаминҷо оварден бо ин мера меҷӯхену ин эра раҳмат. баъд шумо дар ин эҷа мехоҳед сурат мондан ё ки видео чӣ хеле ки шумода маъқул аст ҳамаш мешавад. ман медонам просто ин эҷа сурати ютуба монем майли. сурати ютуб ин эҷа калон мекунед обрезка таги чиз чанд қаш дар кора шумода номера ҷудо мекунед мегирем мисол вада инаҳа ин қадараш дар корай ин сурат ҳам видео боша худаш мешавад. сурат боша хел мекашену хел мекашен. баъд ай боло ин пастаги чизотон бингиш сурата видео ай болош меябо меҷахен асосиш ҷое ки дар кора мода асосиш инаҳа се нуқтара дидесин болода анаму се нуқтара меҷахен. баъд ҳисоб кинед ина 1 2 3 4 на слай далше инми чорунгиш анамура ихел мекунед ши видео тайёр ай братва. инаҳа видео тайёр инаҳа диден анам хеле мекунед. баъд музикаша агар бигӯем чӣ хеле мемонем инаҳа музика меҷахен музикаи худтон мебаред ҷудо мекунед мемонед. мисол мада чӣ хеле музика дар кора аз ин мисол бигирем ин эҷа инера инаҳа ине баъд ине плюса меҷахем музика поён мешавад плюс баъд ин эра меҷахем готов. дидесину баъд ин эра меҷахем боло мешавад ай видео меброям мерем инаҳа мира меҷахем братва ши инми пропустит инаҳа тайёр ай братва инми то охириш меояд тайёр ай.